шаҳри ҳисор ҳамчун минтақаи агросаноатӣ дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар таъмини бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва зиёд намудани иқтидори содиротии мамлакат нақши муассир дорад. шароити табиии ин минтақа барои парвариши зироати кишоварзӣ созгор буда, кишоварзон бо роҳи гирифтани на камтар аз 3 ҳосил дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат нақшу саҳми муносиб мегузоранд. кишоварзони шаҳри ҳисор ҷиҳати ноил шудан ба натиҷаи назаррас фаъолияти кори худро дар доираи дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷиҳати самаранок истифода бурдани заминаҳои корами обӣ ва гирифтани 2-3 ҳосил баромонда дар 7 моҳи соли 2026 ба натиҷаи назаррас ноил гарданд. дар ин давра ҳаҷми умумии ҳасилоти кишоварзӣ ба 801.2 миллион сомонӣ баробар гардид, сурати афзоиш 108.2% таъмин гардид, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ду банди фоизи сурати рушд таъмин гардид. сокинони шаҳри ҳисор ҷиҳати амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳарчи бештар истеҳсол кардани маҳсулоти кишоварзӣ ва барои 2 сол захира намудани маводи зарурии ғизоӣ заминро самараноку оқилона истифода мебаранд. аллакай мардум дарк карда заминҳои назди ҳавлигии худро самаранок истифода бурда консерваҳо, шарбатҳо ва дигар захираҳоро мекунанд, то ин ки дар фасли тирамоҳу зимистон душворӣ накашанд. захира мекунанд, болои ин ба бозорҳо бароварда мефурӯшанд, ки ин як пешравӣ ба зиндагии ӯ аст. кишоварзон бо васеъ намудани майдони кишт ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокии тамоми намуди зироатро баланд ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд менамоянд. истеҳсоли ғалладонагӣ, картошка, сабзавот ва полезӣ дар қатори дигар маҳсулоти кишоварзӣ сол аз сол афзоиш ёфтааст. дар заминҳое ки ғалла буд, кишти барвақти пиёз буд, картошка буд, ҳамон зироатҳоро ғунӯчин карда, дар заминҳое ки аз ҳамин зироатҳои барвақтӣ холӣ шуд, кишти такрорӣ гузарондем. мо ҳаракат мекунем ки аз як замин 2 ҳосил ҷамъоварӣ намоем, ки оянда зиндагии худмона нағз кунему бозори ҷумҳуриямонро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоем. ҳоло бо назардошти ҷамъоварии кишти асосӣ ва гирифтани ҳосили дилхоҳ аз он дар заминҳои холӣ гардида, кишти такрорӣ гузаронида шудааст. нақшаи кишти такрорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри ҳисор, ки наздик ба 2000 гектар аст, нашунамои хуб дорад. дар шаҳри ҳисор низ чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат таҷрибаи истифодаи самараноки замин ба сатҳи нав баромада, кишти такрории зироат ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати аграрӣ табдил ёфтааст. асоси муваффақияти хоҷагӣ ин интихоби тухмиҳои аълосифат, заминҳои ба кишт мувофиқ, таъминоти об мебошад. ҳамасола кишоварзон кишти такрорӣ гузаронида дар як мавсим аз як қитъа 2 маротиба ҳосил ба даст меоранд ва истифодаи захираҳои замин, об ва меҳнатро самараноктар менамоянд. ҳамин аст ки нишондиҳандаҳои умурии шаҳри ҳисор ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ қаноатмандкунандаанд. афзоиши ҳосили иловагӣ аз ҳисоби кишти такрорӣ аз як тараф ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзиро дар шаҳри ҳисор афзун намояд, аз ҷониби дигар бори иловагӣ ба заминҳои навро коҳиш дода ба истифодаи оқилонаи онҳо мусоидат мекунад. ворид гардидани дараи алмосӣ, гӯсфанди зоди ҳисорӣ ва ангури тоифии гулобӣ ба феҳристи низоми мероси кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ барои кулли мардуми Тоҷикистон ифтихори бузург аст. зеро Тоҷикистон на танҳо дар байни давлатҳои Осиёи Марказӣ, балки дар миқёси кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил низ аввалин мамлакате мебошад, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати дорои низоми беназири таърихии кишоварзӣ, ки гуногунии баланди биологӣ, устувории экосистема ва мероси миллии фарҳангиро муттаҳид менамояд, эътироф гардидааст. дигар масъалае ки бевосита бо дастгириҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне дар арсаи байналмилалӣ, дар арсаи созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ ва дигар созмонҳои бонуфуз пазируфта шуд, ин ҳам бошад ворид гардидани дараи алмосӣ ба низоми мероси кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ дошта, яъне бо ангури нави тоифии гулобӣ ва гӯсфанди зоти ҳисорӣ мебошад. ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки иқлими мусоид ва доманакӯҳҳои ин минтақа, ки аз боришот таъмин ҳастанд, барои бунёди боғу токзор мусоид аст.
дар мо аз ҳама ҷаври мардуми хориҷӣ тоифӣ мебошад ки он ҳам тамаш дигар, ҳам қаннукиш дигар. назар ба ҳусайнӣ, кишмиҷ, чалонӣ мо ба тоифӣ бисёр содирот мекунам. Аз мо мегиранд тоифӣ ки қаннукишу лаззаташ дигар аст. дар ҳамин шабу рӯз мо ба чанд қа салқинӣ, чанд қа гармӣ ки бошад, ҳам қаннукиша мегирад, ҳам ранг оварданаша мегирад, ҳам тез тайёр шуданаша мегирад. чанд қае ки меҳнат кунӣ, ҳам қа даромаднокӣ мегирӣ. боғпарварони шаҳри ҳисор бо такя ба омилҳои илман асосноки парвариш, навъҳои серосилу ба шароити маҳал мутобиқ ва ояндадори дарахтонро парвариш карда, ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. ҳосили пурбори навъҳои ангури дар ин боғ парваришёбанда заҳмати боғдорони шаҳри ҳисорро нишон медиҳад. боғпарварон дар баробари қаноати бозори дохилӣ иқтидори содиротии мамлакатро афзун месозанд. солҳои охир дар асоси барномаҳои давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар шаҳри ҳисор масоҳати боғот зиёд гардиданд ки имрӯз ҳосили хуб дода истодаанд. майдони бештари боғҳои навбунёд меваҳои содиротӣ доранд ва ин имкон медиҳад ки иқтидори содиротии мамлакат боз ҳам беҳтар гардад. масоҳати боғу токзор қариб ба наздики 11000 гектар баробар гардааст ки ин ҳам бошад дар амал татбиқ намудани барномаи давлатӣ оид ба рушди соҳаи боғу токпарварии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. имрӯз чорум марҳилаи амалишавии барномаи боғу ток дар ҷумҳурии мо татбиқ карда истодааст. маҳз дар доираи ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат, яъне дар соҳаи кишоварзӣ ки яъне асисҳои боришот таъмин мебошад ва заминҳои лалмӣ ки бо намӣ таъмин мебошанд ва солҳои қаблӣ бо кишт намудани гандум ва ҷав дар заминҳои лалмӣ аз онҳо 8 сентнер то 15 сентнер ҳосил мегирданд. имрӯз бо бунёд гардани боғу токзорҳои нав дар шаҳри ҳисор дар заминҳои лалмӣ ки аст, онҳо беш аз 100 сентнер ҳосил мероянд ки ин албатта даромаднокии иловагӣ баландвардони сатҳи зиндагии онҳо мусоидат намуда истад. соли қаблӣ дар боғоти шаҳри ҳисор ҳосили фаровон ва аз ин ҳисоб даромаднокӣ бештар гардид. имсол низ ба ҳосили бештар аз соли қаблӣ хушбинанд. бо зиёдшавии майдони боғҳо дар шаҳри ҳисор дар баробари афзудани ҳаҷми истеҳсоли мева, шумораи ҷойҳои корӣ низ зиёд гардид ки аҳолӣ бо шуғли мавсимӣ ва доимӣ фаро гирифта шуданд. шаҳри ҳисор яке аз минтақаҳое ба ҳисоб меравад ки дорои иқлими мувофиқ ва захираҳои табиӣ барои рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла чорводорӣ мебошад. дар шаҳри ҳисор асосан ба беҳтар кардани зот таваҷҷӯҳ равона мегардад. таваҷҷӯҳи пайваста имкон додааст ки дар баробари беҳтар шудани таъминоти бозори истеъмолӣ бо гӯшту шир ҳамзамон даромади хоҷагидорон афзоиш ёбад. омори афзоиши тухму асал низ аз рушди ин бахшҳои кишоварзӣ дар шаҳри ҳисор шаҳодат медиҳад. чорводорон дар асоси барномаҳои давлатӣ ва дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар бо мақсади саҳмгузорӣ дар амалисозии стратегияи давлатӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, хушзодкунии чорво ва воридоту ба иқлими минтақа мувофиқ сохтани зотҳои сермаҳсул нақши муассир мегузоранд. майли бештари хоҷагиҳо ва соҳибкорон дар шаҳри ҳисор ба зотпарварию нигоҳбини чорво афзуда, ин тадбир ба зиёд шудани саршумор ва истеҳсоли гӯшту шир ва маҳсулоти ширӣ сабаб гардидааст. дигар масъалае ки таваҷҷӯҳ ба он зоҳир мегардад, яъне беҳтар намудани зоти чорво, хушзодкунии чорво ва ба ин васила баланд бардоштани маҳсулнокии чорво мебошад. имрӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ беш аз 79000 сар чорвои калон парвариш меёбад ки имрӯз бо истифода аз таҷрибаи муосир, бо истифода аз татбиқи дастовари илм дар истеҳсолот, имрӯз хоҷагиҳои кишоварзӣ барои беҳтар намудани зоти чорво таваҷҷӯҳ зоҳир намуда истод. соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри ҳисор зери таваҷҷӯҳу дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. кишоварзони шаҳри ҳисор минбаъд низ барои расидан ба ҳадафи стратегии давлат, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ бо ғизои хушсифат дар самтҳои рушди устувори соҳаи кишоварзӣ тавассути рақамикунонӣ, татбиқи усулҳои инноватсионии парвариши зироат ва чорво, баландбардоштани ҳосилнокии зироат, инчунин ташаккули занҷираи арзиши иловашуда тадбирҳои заруриро роҳандозӣ мекунанд.